салом алайкум давудталабони азиз. давоми суолҳои маркази тестиро давом медиҳем. Саволи 38-ми маркази миллии тестӣ мега дар байни кадом моддаҳо гузаштани реаксияи ҷойгирӣ имконпазир аст. Пеш аз оне ки ин видео охирон видеое ки мо кор кардем, дар оҷа мо намудҳои реаксия гузаштем. Асосан 4 намуди реаксия аст: реаксияи пайвастшавӣ, таҷзия, ҷойгирӣ ва мубодила. Яъне акмора савол чӣ пурсида? Савол мега дар байни кадом моддаҳо гузаштани реаксияи ҷойгирӣ. Именно реаксияи ҷойгирӣ. Мо уже ай номи худаш мефаҳмем ки ҷойгирӣ гуфта бояд як элемент ҷои як элементи дигарро бигирад. Реаксияи ҷойгирӣ мешавад. Варианти А. Варианти А мега реаксияи байни оксиди калсий ва СО2, яъне оксиди карбони чорвалента. Оксиди калсий формаш калсиО ва оксиди карбони чорвалента СО2. СО2. Калсио вақте ки бо СО2 реаксия мекунад, СО2 боқимондаи кислотагӣ ҳосил мекунад. Боқимондаи кислотагиш СО3-D. бо чӣ пайваст мешавад? Бо калсий. Калсий плюс Д ихтисор мешавад, формаш ҳосил мешавад карбонати калсий. Варианти Б. Варианти Б мега аммиак бо гидроген бромид. Яъне аммиак NH3 ва гидроген бромид H бром. Бо гидроген бромид реаксияи пайвастшавӣ иштирок мекунад. Дар инҷа гидроген меравад қатъи NH3 пайваст мешавад, ҳосил мекунад NH4 бром. NH4 бром. Варианти S. Варианти S мега магниро бо сулфати рӯҳ реаксия. Магний бо сулфати рӯҳ. Синкум SO4. Дар инҷа чӣ гап мешавад? Дар инҷа мо системаи даврӣ, аз пӯшти системаи даврӣ қатори электрохимиявӣ шиддати металлҳо ҳаст. Дар онҷа аҳамияти магний пеш аз рӯҳ истодагиай. Значит ки магний ҷои рӯҳа гирифта метавонад. Вақте ки магний ҷои рӯҳа мегирад, магний SO4 плюси рӯҳ ҳосил мешавад. Иҷода гузашт реаксияи ҷойгирӣ. Варианти Д. Варианти Д гидрооксиди натрий ва хлориди алюминий. Гидрооксиди натрий, натрий OH ва гидрооксиди ва хлориди алюминий. Алюминий хлор С. Дар ҷои реаксияи мубодила мегзарад. Мобайнӣ ба мобайнӣ, канорӣ бо канорӣ. Яъне алюминий бо OH пайваст шуда алюминий OH 3 маротиба ҳосил мекунад, плюси натрий хлор. Натрий хлор. Ин реаксияи мубодила. Варианти А реаксияи пайвастшавӣ. Реаксияи пайвастшавӣ. Варианти Б ирам реаксияи пайвастшавӣ гузашт. Варианти С реаксияи ҷойгирӣ. Реаксияи ҷойгирӣ ки ҷавоби дуруст варианти С мешавад. Ва варианти Д бошад реаксияи мубодила ё ин ки мегӯянд шаяд реаксияи муовиза. 4 намуди реаксия мо бояд ҳар як реаксияро таҳлил кунем ва бинем. ҷавоби дуруст варианти С. Саволи 39. Байни кадом моддаҳо реаксияи ҷойгирӣ метавонад гузарад? Ишон савол мегӯяд ки реаксияи ҷойгирӣ, яъне моддаи сода қисмати моддаи мураккаба ҷоша бигирад. Варианти А. Варианти А гидроген хлорид ва аммиак. Як бор дига ин реаксия ки на ӯ мисоли 38 нависем, як бор дига мира боварда гидроген хлорид ва аммиак. Ишам ҳамранги пешнавӣ дар реаксия чӣ иштирок мекунад? Пайвастшавӣ ки ҳосил мекунад хлориди аммоний NH4 хлор. Ки реаксия чӣ? Реаксияи пайвастшавӣ. Аҳамияти худаш рафта ҳардушон чӣ кор шуданд? Пайваст шуданд. Реаксияи пайвастшавӣ. Варианти Б. Варианти Б хлориди оҳани севалента, яъне феррум хлор С плюси маҳлули гидрооксиди натрий, яъне натрий OH. Натрий OH. Инам ду моддаи мураккаб бошад, агар реаксияи мубодила мегзарад, яъне мобайнӣ ба мобайнӣ, канорӣ бо канорӣ ҳосил мекунад хлориди натрий ва гидрооксиди оҳани. Дар ин ҷо аҳамияти дар ин ҷо оҳан севалента. Севалента значит баъд дар реаксияшам севалента ҳосил мешавад. Феррум OH 3 маротиба. Ин шуд реаксияи мубодила. Реаксия чӣ? Мубодила. Барои ки ду моддаи мураккаб қисматҳои таркибии худро иваз кард. Реаксияи мубодила. Варианти С. Оҳан ва маҳлули хлориди мисиди валента. Оҳан бо маҳлули хлориди мисиди валента. Дар реаксияи ҷойгирӣ ҳатман якташ бояд моддаи сода бошад ва якта дигаш моддаи мураккаб, ки моддаи сода қисмати яке аз моддаҳои мураккабро ҷоша бигирад. Яъне ҷоша ки гирифт ҳосил мекунад феррум хлор Д плюси мис. Яъне реаксияи ҷойгирӣ. ҷавоби дуруст варианти С. Варианти Д бошад оҳан ва хлор мега. Оҳан бо газҳои дуатома севалента реаксия мекунад, ғайр аз ёд ки дар ҷа оҳан дувалента мешавад. Феррум хлор С. Феррум хлор С. Инам реаксия чӣ? Реаксияи пайвастшавӣ. Яъне ҷавоби дуруст варианти С. Реаксияи ҷойгирӣ.
саволи 40. дар байни кадом моддаҳо гузаштани реаксияи мубодила имконпазир аст? Реаксияи мубодила. Варианти А. иша мебинем. Варианти А хая мо оҳан плюси хлориди мис, рангам пешнаки нав нависадем. Оҳан плюси хлориди мис. Купрум хлор Д. Оҳан мера ҷои купрума мегира. ҳосил мешавад ферум хлор Д плюси мис ки реаксияи ҷойгирӣ шид. Реаксияи ҷойгирӣ. Варианти Б. оксиди натрий ва оксиди сулфури 6 валента SO3 яъне оксиди натрий ва оксиди сулфури 6 валента SO3 ҳосил мекунад сулфати натрий SO3 SO4 ҳосил мекунад. бачаҳо фаромӯш накунед SO3 SO4 ҳосил мекунад. Варианти С. гидрооксиди калий ва нитрати оҳани 3 валента. гидрооксиди калий ва нитрати оҳани 3 валента. 3 валента ки бошад дидам ду моддаи мураккабай қисмҳои таркибашона иваз мекунад, яъне мобайнӣ ба мобайнӣ, канорӣ ба канорӣ ҳосил мекунад. кали NO3 плюси ферум OH чанд маротиба? ферум OH 3 маротиба. Боки дар ҷои оҳан чанд валента аст? 3 валента. дарчи варианти Д. Варианти Д магний ва оксиген. магний плюси оксиген. дар ҷо ҳосил мешавад оксиди магний, магний О. ин реаксияи пайвастшавӣ, реаксияи мубодила иш бошад реаксияи пайвастшавӣ. мора савол мепурсад ки реаксияи мубодиларо муайян кунед. ҷавоби дуруст варианти С. варианти С реаксияи мубодила шуд. дарчи саволи 41. реаксияи мубодиларо муайян кунед. аз 4 та реаксияи додагӣ ай вариантҳо мега реаксияи мубодилаш аҳамиятен. шумо реаксияи мубодилашро муайян кунед. шумо аҳамиятен реаксияи мубодила фақат бояд ду моддаи мураккаб боша ки моддаи мураккаб қисматҳои таркибашонро бояд иваз кунанд. яъне дар ҷо чӣ гап мешавад? ина варианти А. купрум бо хлор пайваст шида купрум хлор дост мекунад, гидроген бо оксиген пайваст шида чӣ дост мекунад? об. яъне купрум хлор Д плюси H2O. ин реаксияи мубодилае. ё вариантҳои дигараш ҳам мебинем. синкум плюси H хлор рӯҳ ҷои гидрогена мегира. реаксияи ҷойгирӣ ба амал меояд. синкум хлор Д плюси Hd. Hd ҷамъи хлор Д ҳосил мекунад H хлор. кали хлорро се таҷзияша мегӯяд. таҷзияи намаки бертолай бачаҳо. таҷзияҳоро азёр кунед. кали хлор плюси Од. ду намуд таҷзия дорем. мо як намуд чавдаша бизанем баста. кали хлор ва Од. ҷавоби дуруст варианти А. ин реаксияи таҷзия, реаксияи пайвастшавӣ. варианти Б реаксияи ҷойгирӣ. неки мо дар реаксия чӣ дар кӯбдаи муодила. саволи 42. мега реаксияи ҷойгириро муайян кунед. реаксияи ҷойгирӣ мо нав гуфтем ки реаксияи ҷойгирида ҳатман бояд як таш моддаи сода бошад ва як таш моддаи мураккаб. дар ҷо аҳамияти варианти А. таҷзияи нитрати аммони мега. нитрати аммони ҳам ду намуд таҷзия дорад. якчанд намуд таҷзия мо ду намудша мегзарем, як намудша мегзарем ба сай NO ва H2O. таҷзияи нитрати аммони. ин реаксияи таҷзияи дар ҳарорати баланд мегзарад. дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.